ассалому алайкум бинандагони азиз, ба таваҷҷӯҳи шумо барномаи иттилоотии ахбор аст. Мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон пешниҳоди шумо. Дар студия бо шумо Умед Мирализода. бинандагони гиромӣ, таваҷҷӯҳ намоед ба паёми шодбошии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат, сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба муносибати 33-юмин солгарди таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳ дар қироати ҳамкорамон. паёми шодбошии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат, сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба муносибати 33-юмин солгарди таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳ, рафиқон, генералҳо, афсарон, сержантҳо ва сарбозони шуҷои ватан, муҳтарам собиқадорони қувваҳои мусаллаҳ, ҳамаи шуморо ба ифтихори 33-солагии таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон, ки яке аз рукунҳои асосии давлатдории навини тоҷикон мебошад, самимона табрик мегӯям. бо сарфарозиву қаноатмандӣ иброз медорам, ки хизматчиёни ҳарбии қувваҳои мусаллаҳ ва мақомоти ҳифзи ҳуқуқ дар ҳимояи истиқлолу озодии кишвар, ҳифзи марзу буми ватан, суботу оромӣ ва амнияти давлату ҷомеа ҳамчун сипари боэътимод хизмат карда истоданд. ҷашни ҳомиёни ватан, ки ҳар сол дар кишвари соҳибистиқлоли мо бо шукӯҳу шаҳомат таҷлил мегардад, таҷассумгари эътимоду эҳтироми баланди мардуми Тоҷикистон нисбат ба шахсоне, ки хизмати ҳарбиро ҳамчун рисолати муқаддас ва масъулияти пурифтихор иҷро менамоянд, ба ҳисоб меравад. роҳбарияти давлат ва ҳукумати мамлакат дар рӯзҳои фоҷиабори ҷанги таҳмилии шаҳрвандии ибтидои солҳои 90-уми асри гузашта ба хубӣ дарк мекард, ки таъмин намудани амнияти давлату миллат ва суботу оромии ҷомеа бедоштани қувваҳои мусаллаҳи муҷаҳҳаз бо техникаву лавозимоти ҷангӣ ва хизматчиёни ҳарбии далеру ҷасур ва содиқ ба ватан ғайриимкон мебошад. аз ин рӯ бо вуҷуди мушкилоти зиёди иқтисодиву молиявӣ, мо артиши миллиро таъсис додем ва 23 феврали соли 1993 аввалин гузашти ҳарбии қувваҳои мусаллаҳи Тоҷикистон баргузор гардид. яъне қувваҳои мусаллаҳи мо дар шароити сахту сангин ташаккул ва обутоб ёфтанд, таҷриба ва маҳорати ҷангӣ ба даст оварданд. қувваҳои мусаллаҳи мо дар давраҳои минбаъда низ якҷо бо дигар сохторҳои низомӣ ва мақомоти ҳифзи ҳуқуқ борҳо аз имтиҳони садоқат ва ҷасорату мардонагӣ сарбаландона гузаштанд, амнияти давлат ва бехатарии мардуми Тоҷикистонро ҷавонмардона таъмин карданд. бинобар ин ба ҳамаи хизматчиёни ҳарбии қувваҳои мусаллаҳ, дигар сохторҳои низомӣ ва кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқи мамлакат барои хизмати содиқона ба давлат ва халқи Тоҷикистон сипосу миннатдорӣ баён менамоям. давлату ҳукумат ва мардуми шарифи Тоҷикистон фидокориву ҷонбозиҳои афсарону сарбозони шуҷои ватанро ҳаргиз фаромӯш намекунанд ва хотираи неки ҷавонмардонеро, ки барои барқарор намудани сохти конститутсионӣ, ҳимояи марзу буми ватан, пойдории сулҳу субот ва ҳифзи зиндагии орому осоиштаи сокинони мамлакат ҷони худро нисор кардаанд, ҳамеша пос медоранд. вазъи мураккабу ташвишовари минтақа ва ҷаҳон, аз ҷумла то рафт шиддат гирифтани раванди аз нав тақсимкунии дунё, яроқнокшавии бошитоб, авҷгирии зуҳуроти терроризму экстремизм, ҷиноятҳои киберӣ ва дигар ҷиноятҳои муташаккили фаромилӣ моро водор месозад, ки барои таъмин намудани амнияти мудофиавии кишварамон тадбирҳои иловагӣ андешем.
همچنین خاطر نشان می سازم که در زمان پیشرفت بی‌سابقه علم و تکنیک و تکنولوژی ها تنها کادرهای می توانند امنیت و دولت و ثبات جامعه را تأمین نمایند که دارای دانش‌های معاصر حربی و سطح بلند کسبیت بوده تکنولوژی‌های نوترین را از خود کرده‌اند. در این روند منتظم بلندبرداشتن مهارت و ملکه کسبی، حس ملی، صداقت به سوگند حربی و رعایت طلبات آیین‌نامه‌های حربی وظیفه هر روزه تمام خدمتچیان حربی از هیئت فرماندهی تا سرباز قطاری می باشد. باور دارم که هیئت شخصی قواهای مسلح مملکت من بعد نیز رسالت مقدس و قرض جوانمردی خود حفظ امنیت دولت و جامعه، زندگی آسایشته و زحمت سازنده مردم تاجیکستان را با انتظام نمونوی، دانش و ملکه معاصر، روحیه بلندی وطن دوستی، اراده مستحکم، صداقت به وطن، دولت و خلق مملکت سربلندانه اجرا می نماید. بار دیگر تمام هیئت شخصی و سابقه‌داران ارتش ملی و دیگر ساختارهای نظامی مملکت را به افتخار روز قواهای مسلح تاجیکستان صاحب استقلالمان صمیمانه تبریک گفته به همه شما سلامتی و سربلندی و در راه حفظ وطن محبوبمان روح شکست ناپذیر و اراده قوی آرزو می نمایم. جشن مبارک باشد حامیان دلیر و شجاع وطن. ادامه اخبار. در زمان زود تغییر یابنده جهانی معاصر تقویت بخشیدن تربیت وطندوستی و خودشناسی ملی جوانان یکی از مسئله‌های مبرمی روز به شمار می‌رود. زیرا در زمینه بیدار گردیدن حسی وطندوستی پایدار ماندن اصالت دولتداری در دل هر یک فرد جامعه پیدا می‌گردد. گزارش اهل دین شهاب‌الدین در این خصوص. тарбияи ватандӯстӣ ва ҳифзи арзишҳои миллӣ пояи асосии рушди давлат, таҳкими сулҳ ва худшиносии ҷомеаи тоҷикистон мебошад. ин раванд ки аз таълими насли наврас ба рӯҳияи эҳтиром ба истиқлолият, таърих, фарҳанг ва забони тоҷикӣ оғоз мешавад, барои устувории марзубум, ваҳдат ва пешрафти кишвар муҳим аст. ватандӯстӣ муносибати ҳиссӣ нисбат ба ватан буда, дар хидмат кардан ба ватан ва муҳофизат намудани он ифода меёбад. ифтихор намудан аз дастовардҳо ва фарҳанги ватани худ сифатҳои беҳтарини ватандӯстӣ мебошанд. мо дар марҳилаи инкишофи бесуботи ҷомеаи ҷаҳонӣ қарор дорем ва тазодҳоеро мушоҳида менамоем ки бар зидди арзишҳои мо ва махсусан бар зидди арзиши ватандӯстии мо равона шудааст ва месазад ки дар масъалаи ватандӯстӣ ҷавонон ифтихороти миллӣ ва инкишоф додани худшиносии миллии онҳо тарбия намоем. арзиши ватандӯстии мо ба арзишҳои маънавии гузаштагонамон такя мекунад. яъне мо ҳувиятамонро ватандӯстиамонро пайваста аз афкори маънавии онҳо гирифта барои тарбияи насли наврасамон истифода менамоем. имрӯз худшиносии миллӣ, ҳисси ватандӯстӣ ва садоқат ба ватан яке аз пояҳои муҳими давлату давлатдорӣ ба ҳисоб меравад. аз ин рӯ тарғиби ҳамешагии ин мафҳумҳо барои насли ҷавони кишвар аз манфиат дур нест. хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурӣ, ҳимояи марзу бӯми кишвар ва нигоҳ доштани оромию осудагии мамлакат низ аз худшиносӣ, худогоҳӣ ва садоқат ба давлату миллати ҳар як шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон дарак медиҳад. ҷавонон ояндаи миллати мо аст, яъне анамин арзишҳои волои ватандӯстиву арзишҳои фарҳангии миллатамонро мо бояд дар замири ҷавонон тарбия намоем ки онҳо шахсияти худшинос, ҳимоятгари арзишҳои миллӣ, ҳимоятгари ҳамин ватан, ҳамин миҳан бузург шаванд ва ҳамин миллат, ҳамин миҳанро ҳимоя намоянд ва манфиатҳои кишварамонро дар тамоми сатҳҳо, чӣ дар сатҳи байналмилалӣ, чӣ дар сатҳи минтақавӣ ҳимоя намоянд. тарбияи ватандӯстӣ, ҳимояи арзишҳои фарҳангию миллӣ бояд кори мутаассилу пайвастаи ҳар як аҳолии кишвар бошад. ободӣ ва рушди бевоситаи давлат ба тарбияи дурусти ҷавонон дар рӯҳияи ватандӯстиву худшиносии миллӣ марбут аст. бинобар ин ҳар як оила ва муассисаҳои таълимиро зарур аст ки ба тарбияи ватандӯстии ҷавонон диққати аввалиндараҷа зоҳир намоянд, то ки бо ҳисси баланди ватандӯстии хеш
тавонанд дар пешрафти ҷумҳурӣ нақши худро гузоранд. дар сурати тарбия ёфтани ҷавонон дар рӯҳияи ватандӯстӣ, дастовар ва арзишҳои фарҳангу таърих, бахшҳои воқеии иқтисодиву иҷтимоии давлат ва миллати тоҷик ҳифз гардида, дар оянда низ боз ҳам ташаккул меёбад. хизмат ба ватан қарзи шаҳрвандии ҳар яки мост. Зикрулло Ҷаборзода яке аз сарбозони шуҷои ватан мебошад, ки давоми як соли охир дар отряди сарҳадии раёсати қушунҳои сарҳадӣ дар ноҳияи Панҷ хизмати ҳарбӣ менамояд. мавзӯъро ҳамкорони мо идома медиҳанд. марзи давлатӣ дар радифи арзишҳои миллӣ, забон, таърих ва дигар муқаддасоти миллӣ аз ҷумлаи муҳимтарин унсурҳои соҳибихтиёрӣ ва соҳибистиқлолии давлат мебошад. Зикруллоҳ Ҷаборзода бо дарки ҳамин маънӣ ва иҷрои рисолати ҷавонмардӣ давоми як сол аст, ки баъд аз хатми донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон ба сафи қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии Тоҷикистон, отряди сарҳадии раёсати қушунҳои сарҳадӣ дар ноҳияи Панҷ сарбаландона хизмат намуда истодааст, ки ин барояш боиси ифтихор дониста мешавад. ҳар рӯзе ки либоси ҳарбиро дар тан мекунам, орзу авазам дар дилам бештар мешавад, чунки медонам барои мардум ва мамлакати худам хизмат карда истодам. чунончи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, сарфармондаи олии қувваҳои мусаллаҳ, генерал артиш Эмомалӣ Раҳмон дар суханронияш қайд мекунанд, ки сарҳад яке аз рукунҳои давлатӣ буда, ҳифз ва ҳимояи манфиатҳои он қарзи ҳар як шаҳрванд аст. барои ватан ҷон фидо мекунем, ватан ҳар чӣ гӯяд адо мекунем. ба ватан пешвои миллат содиқона хизмат мекунам. шароиту имконоти пешбурди хизмат барои сарбозону афсарони ҷузу томҳои мамлакат, ки тӯли 34 соли соҳибистиқлолии кишвар фароҳам гардидааст, ҳар як ҷавонмардро рӯҳбаланд ва водор менамояд, ки бо ҳисси баланди меҳандӯстӣ ва арҷ гузоштан ба муқаддасоти милливу сарҳади давлатӣ ба сафи артиш шомил шуда, қарзи шаҳрвандии худро содиқонаву софдилона адо намояд. бояд қайд кард, ки қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон айни замон бо техника ва таҷҳизотҳои ҳозиразамон пурра муҷаҳҳаз буда, иҷрои вазифаҳои хизматии ҷангии худро дар тамоми шароиту вазъият метавонад амалӣ намояд. имсол дар қисми ҳарбии 0306 парваришгоҳи сагои хизматӣ кушода шуд ва ин парваришгоҳ барои омода намудани сагони хизматӣ ва ҷалб намудани онҳо дар ҳифз ва ҳимояи сарҳади давлатӣ машқҳо ва машғулиятҳо, тамринҳо гузаронида шуда, минбаъд онҳо бо дастурдиҳандаҳо барои идомаи хизмат ба ҷузу томҳои сарҳадӣ интиқол карда мешавад. вазъи имрӯзаи ҷаҳон аз ҳар як шаҳрванди кишвар, бахусус ҷавонон, далериву шуҷоатмандӣ ва зиракиву ҳушёриро тақозо менамояд. метавон гуфт, ки ҷавонони худогоҳи кишвар бо иҷрои қарзи шаҳрвандӣ дар қисмҳои ҳарбӣ ва марзи ватан ҳозиранд ватани азизи хеш Тоҷикистонро аз ҳар гуна хавфу хатар ҳифзу ҳимоя намоянд. шоҳзода Самандар Мусои Нурмуҳаммад, ноҳияи Панҷ, ахбор. нахустин нафаси баҳори гулбастар бо қадамҳои файзбор умедбахш ба вилояти Хатлон расида, табиатро ба даври нави зиндагӣ раҳнамон месозад. ин фасли зебо бо шукуфои гулҳо, эҳёи замин ва оғози меҳнати созандаи инсон паёми шодбошию баракат ва ояндаи некро ба ҳар хонадон меорад. шаҳри бештар дар таҳияи ҳамкоронам. нахустин қадамҳои файзбори баҳори гулбастар ба вилояти Хатлон мерасад. имрӯзҳо бо шукуфтани гулу дарахтон табиати ин водӣ қабои дигар мегирад. вобаста ба фасл рӯзҳо тадриҷан дароз шуда, нури офтоби гарм ба замин ҳарорати тоза мебахшад. насими пурнакҳати баҳорӣ ки бӯи гулҳои навшукуфтаро бо худ меорад, ба дилҳо шодиву умеди нав эҳдо менамояд. дар ин фасли зебои сол дар баробари гулҳои рангоранги саҳроӣ дарахтони зиёде ба шукуфтан оғоз карданд, ки ба табиат ҷилои дигар зам мекунад. гулҳои гуногуни баҳорӣ аз қабили сияҳгӯш, бойчешак ва дигар рустаниҳои саҳроӣ доманакӯҳу водиҳоро ором медиҳанд. садои фораму дилнишини мурғони хушилҳом фазоро таровату шукӯҳи дигар бахшида, аз эҳёи баҳори нав мужда мерасонад. ҳамаи ин манзараҳо гувоҳи онанд, ки табиат боз ба даври нави ҳаёт ворид гардидааст.
бо сабз гардидани алафҳои тару тоза дар саҳро мавсими ба чаро рондани чорво низ оғоз меёбад. чӯпонҳо чорворо ба чарогоҳҳои сабзу хурам мебаранд то аз неъмати табиати баҳорӣ баҳра бигиранд ки ин раванд барои рушди соҳаи чорводорӣ ва беҳбудии иқтисоди деҳот аҳамияти муҳим дорад. баҳор фасли кишту кори нав, оғози меҳнати созанда ва умед ба ҳосили фаровон аст. деҳқонон бо шудгор ва омодасозии замин шурӯъ намуда тухми зироати ба мавсим мутобиқро кишт менамоянд. дар воқеъ фасли баҳор на танҳо шукуфтани гулҳову сабз гардидани саҳрост, балки рамзи эҳёи зиндагӣ, саъю талош ва файзу баракат мебошад. он ба дилҳо рӯшноӣ, ба хонадонҳо шодӣ ва ба табиат рангу таровати тоза мебахшад. маҳмараҷаб абдуллозода, давлати файзулло, вилояти хатлон, ахбор. корхонаи коркарди гиёҳҳои шифобахши ҷамъияти саҳомии кушодаи Авицена фаъолияти худро дар самти истеҳсол ва бандубасти маҳсулоти доруворӣ бо истифода аз 50 намуди гиёҳҳои шифобахш, ки дар ҳудуди вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон мерӯянд, баро мондааст. то соли 2025 маҷмӯи умумии маҳсулоти истеҳсолнамудаи корхона ба зиёда аз 500 номгӯй расида. ин нишондиҳанда аз рушди босубот ва тавсеяи иқтидорҳои истеҳсолии он шаҳодат медиҳад. гузориш дар ин хусус. корхонаи коркарди гиёҳҳои шифобахши ҷамъияти саҳомии шакли кушодаи Авицена самти фаъолияти худро то сатҳи ниҳоии коркард намудани ашёи хуми маҳаллӣ баро мондааст. дар робита ба эълон гардидани саноати кунунӣ бо суръати кишвар таҳкими фаъолият ва вобаста ба афзоиши талабот ба нақша гирифта шудааст. ҳоло коргарону мутахассисони соҳибтаҷриба дар ҷодаи коркард, истеҳсол ва бандубасти маводи доруворӣ ва косметологӣ бо истифода аз гиёҳҳои шифобахши Бадахшон машғул ҳастанд. маҷмӯи маҳсулоти истеҳсолнамудаи Авицена барои бемориҳои дарунӣ, диабети қанд ва касалиҳои пӯст пешкаш гардида, равғанҳо, малҳам, хока ва чойҳои гиёҳӣ ба муроҷиаткунандагон дастрас карда мешаванд. маҳсулоти корхона дар тамоми шаҳру ноҳияҳои кишвар талабгорони худро дорад. корхонаи коркарди гиёҳҳои шифоии Бадахшон соли 2024 корро сар кард. дар давраи ҳозира зиёда аз 50 намуди гиёҳҳо маҳсулот мо мебарорем. ҳамаи маҳсулоти мо аз гиёҳҳои шифобахши Бадахшон тайёр карда мешавад. раванди истеҳсолот дар корхона бо истифода аз дастгоҳҳои муосир ба роҳ монда шуда, кормандон пас аз ҷамъоварии гулу гиёҳ онро ба таври пурра коркард намуда, баъди бандубаст ба бозор пешниҳод мекунанд. дар оянда нақшаи мо аз он иборат аст ки мо бояд маҳсулоти бисёртар тайёр кунем. гиёҳҳое ки то ҳозир коркард нашуда истанд, мо аз онҳо истифода бурда барои дигар касалҳое ки дар миқёси вилоят бисёранд, барои онҳо маҳсулот тайёр кунем. табиати нотакрори Бадахшон ки бо растаниҳо ва гиёҳҳои шифобахши худ маъмулу машҳур аст, барои пурра коркард ва ба истеҳсолот нигаронидани он аз тамоми имконоти мавҷуда истифода карда мешавад. коргарони корхона саломатии ҷомеаро дар мадди аввал қарор дода талош менамоянд ки беҳтарин маҳсулотро аз гиёҳҳои шифобахш барои мизоҷон ва харидорон пешкаш намоянд. дар ноҳияи Балҷувон ба рушди инфраструктури сатҳи маҳал таваҷҷӯҳи махсус равона шудааст. дар доираи омодагиҳо ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ, таъмини рушди соҳаҳо ва фароҳамсозии зиндагии шоистаи мардум дар марказ ва ҷамъиятҳои деҳоти дурдасти ноҳия марҳила ба марҳила иншооти мухталиф бунёд ва ба истифода дода мешавад. тафсилоти бештар дар гузориши ҳамкоронамон. дар ноҳияи Балҷувон вобаста ба омодагиҳои сатҳи баланд оиди истиқболи шоиста аз ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ ва татбиқи ҳадафҳои созанда дар ин самт имкониятҳои беҳтари зиндагӣ ва шароити арзандаи фаъолият барои сокинон дар марказ ва ҷамъиятҳои деҳоти дурдасти ноҳия фароҳам гардидааст. сафедчашма аз шумори ҷамъиятҳои деҳоти дурдасти ноҳияи Балҷувон аст. бо мақсади таъмини рушди инфраструктури деҳот, танҳо дар ҳудуди ин ҷамоат давоми 5 сол, яъне то ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ, бунёди 41 иншооти гуногун таъйинот нақшагузорӣ шуда буд, ки токунун 28тои он мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифта, дар боқимонда корҳои сохтмонӣ ҷараён дорад.
баҳри таъмини зиндагии босаодати мардум дар ҳудуди деҳот, муассисаҳои наву замонавии таълимӣ бо фароҳамсозии имкониятҳои муосири илмомӯзӣ, инчунин бо назардошти дастрасии аҳолӣ аз хизматрасониҳои арзандаи тиббӣ, марказҳои саломатӣ бо дастгоҳҳои зарурӣ муҷаҳҳазонидашуда, клуби фарҳангӣ, майдонча ва толору муассисаҳои гуногуни варзишӣ ва чандин иншооти муҳими дигар мавриди истифода қарор дода шуда, чунин раванди бунёдкориву ободониҳо мароми тоза дорад. давра ба давра бо ифтитоҳи иншооти гуногунтаринҳо дар ноҳия рушди соҳаҳо таъмин гардида, сатҳи некуаҳволии сокинон низ ба тадриҷ беҳбуд ёфта истодааст. дар ноҳияи балҷувон 15 та муассисаи таълимӣ сохта ба истифода дода шуд ва аз он ҷумла то давраи 35-солагии истиқлолият 7 муассисаи таълимии дигар ба нақша гирифта шудааст, ки айни ҳол сохтмон дар муассисаҳои таълимӣ рафта истодааст. аз он ҷумла муассисаи таълимӣ ки барои 240 хонанда ва 7 синфхона дар деҳаи симчашмаи ҷамоати сафедчашмаи ноҳияи балҷувон қарор дорад ва то 35-солагии истиқлолият мавриди истифода қарор дода мешавад. ҷиҳати боз ҳам тақвият бахшидани раванди созандагиҳо ва татбиқи идомаи ҳадафҳо дар деҳаи симчашмаи ҷамоати деҳоти сафедчашма бо иштироки намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва сокинони маҳаллӣ чорабинии маърифатӣ доир шуд. дар ибтидо аз рӯи лоиҳа роҳи маҳаллии мунфаршаванда, ки дар ҳудуди деҳаи симчашма ва ҳомиён маҷмӯан масофаи 12 километрро ташкил медиҳад, муаррифӣ гардид. طبق اطلاع راههای تجدید شونده مرکزی دهه‌ها را با راه مرکزی می‌پیوندد. همزمان بنیاد یک پل ماشین‌گذار نیز در نظر داشته شده است. پس از بنیاد پل و راه مذکور که طبق لایحه تا ماه سپتامبر سال جاری به اتمام می‌رسد، مشکلات چندین ساله ساکنان را برطرف می‌سازد. در ادامه نمایش نمونه هنرهای دستی اشتراکیان دور ناحیوی آزمون کدبانوی بهترین عبارت از محصول هنر بافندگی و دوزندگی بانوان، انواع گوناگون طعام‌های ملی، افشوره‌ها و دیگر دستاوردها پیشنهاد کرده شد. پس از تماشای نمایش ادامه چورابینی در تالار کلوب فرهنگی نوبنیاد جریان یافت. اثنای برآمد اشتراکداران با یادآوری از نکته‌های پیام راهنماساز پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان و دایر به سال 2026 اعلان گردیدن سال وسعت دادن کارهای آبادانی و سازندگی و تقویت و تحکیم خودشناسی و خودآگاهی ملی اندیشه‌رانی نموده برای باز هم رونق بخشیدن آبادانی‌ها و اجرای پررو و با صفت هدف‌های سازنده نقشه‌های مشخص راه‌اندازی گردید. عالم ناصرزاده، خورشید نادرخان، ناحیه بلجوان، اخبار. дар замони ниҳоят пуртазоди ҷаҳонишавӣ инсоният ба мушкилоту таҳдидҳои нав рӯбарӯ аст, ки ҳаллу фасли онҳо танҳо тавассути ақлоқӣ рад ва фарҳанги инсонпарварона имконпазир аст. чунин падидаи манфӣ бо роҳҳои гумроҳсозӣ ва шомил кардани ҷавонон ба гурӯҳҳо ва ҳаракатҳои бадхилоф зуҳур кардааст, ки оқибатҳои ташвишовар дорад. шарҳи бештар дар таҳияи Фахриддини Муҳаммад Юсуф. дар марҳилаи муосири рушд, ҷумҳурии Тоҷикистон бо дар назардошти осоиштагии мардуми сайёра ва пойдории сулҳу субот дар муқобили терроризму экстремизм қарор дошта дар ин самт тадбирҳои муассир меандешад. мавқеи Тоҷикистон дар самти коҳиш додани хатару таҳдидҳои ташвишовари ҷомеаи ҷаҳонӣ имрӯз бо ҳамовозии созмону ташкилотҳои бонуфуз низ ҷонибдорӣ мегардад. инак падидаи манфӣ экстремизм, тарғибу ташвиқ ва паҳн кардани ақидаҳои экстремистӣ ки бо такя ба технологияи муосир қулай амалӣ карда мешавад, ҷавононро гумроҳ мекунад. дар ин раванд ҳамзамон воситаҳои омӯзонидан низ бо мақсади паҳн кардани ақидаҳои экстремистӣ мақсаднок роҳандозӣ мегарданд, ки оқибатҳои ногувор дорад. дар марҳилаи нави рушди ҷомеа ва муборизаи абарқудратҳо барои манфиати худ, яке аз масъалаҳои муҳими зарурӣ ва таъхирнопазир ин тақвият бахшидани ҳифзи истиқлолияти давлатӣ, пойдор нигоҳ доштани ваҳдати миллӣ ва якпорчагии кишвар маҳсуб меёбад. дар шароити муосир мубориза ба муқобили падидаҳои номатлуб, яъне ифротгароӣ ва экстремизм ба зарурати воқеӣ табдил ёфтааст. дар ин масъала месазад яке аз иқтибосҳои пешвои миллатро такрор кард, ки имрӯз экстремизм ва терроризм ҳамчун вабои аср ба амнияти ҷаҳон ва ҳар як сокини сайёра таҳдид карда ба башарият
خطر نه کمتر از یاروق یادرویی را دارد. مقصدهای اساسی مقاومت با تروریسم و اکستریمیسم در جمهوری تاجیکستان این پیش از همه حفظ اساسهای ساختاری کنستیتوسیونی، تمامیت ارضی، مرز و بومی مملکت، همچنین حقوق و آزادی‌های شهروندان میباشد. مقصدهای مذکور توسط چاره‌بینی‌های عملی در نمود حقوق تطبیق کنی، پروفیلاکتیکا، پیشگیری نمایی، فهماندهی و دیگر کارها گزارنده می‌شود که این پیش از همه مردم را آگاه می‌نماید که در کدام حالت عمل‌های تروریستی به وجود می‌آیند و در کدام حالت مردم باید آماده باشند که این عمل‌ها را پیشگیری نمایند. در شرایط طرف شدت گرفتن روندهای جهانی شوی که با خطرهای بیرون جریان دارد، جمهوری تاجیکستان در صف پیش مبارزه با تروریسم و اکستریمیسم قرار داشته. پیشنهاد و پرینسیپ‌های ملی و بشردوستانه راهبر دوراندیش تاجیکان در عرصه بین‌المللی معرفی می‌گردد. افراطگرایی و بیگانه‌پرستی خاصیت سرد این پدیده علاقه عیان است. متاسفانه صرف نظر از تلاش و مبارزه یکدلانه جامعه بشر چنین ظهورات بد از خود درک داده، پیامدهای آن ساکنان کشورهای بدنام افتاده را رو به مشکلی جدی نموده است. متاسفانه در کشور ما نیز هستند دلیل‌هایی که با گمراهی از روی عمل‌های خرافات پرستانه ترغیباتی اکستریمیسم جوانان مویل اهداف بد می‌گردند. با پیشرفت تکنیک و تکنولوژیا در همه کشورهای جهان خطرهای تروریستی و اکستریمیستی روز از روز جغرافیای خود را به سطح وسیع پهن نموده. در این برابر توسط شبکه‌های اجتماعی به صف خود پیوستن جوانان و دیگر قشرهای آسیب‌پذیر جامعه عین حال در اوج اعلای خود رسیده است. همین است که یکی از وظیفه‌های استراتژی مقاومت با تروریسم و اکستریمیسم در جمهوری تاجیکستان این پیش از همه آگاهانی اهالی میباشد. در این برابر قشر جوانان زیادتر باید به این مسئله دقت نمایند، زیرا کم تجربگی و نداشتن تجربه کافی اوید به نداشتن تجربه کافی در علم‌های گوناگون پیش از همه مسبب آن می‌گردد که آنها آسان‌تر به دام این گروه‌ها می‌افتند. با درک عمیق پدیده‌های منفی در تاجیکستان مقررات و جوابگری برای پهن کنندگان عقیده‌های اکستریمیستی در اساس قانونگذاری عملی می‌شود که پیش از همه از جامعه اندیشه سالم و زیرکی را تقاضا می‌نماید. تروریسم، اکستریمیسم و دیگر روندهای منفی زمانی معاصر متأسفانه محض با روحیه زودباوری و گمراهی جوانان به دام فریب اعضای گروه‌های افراطی و حرکت‌های بدخلاف می‌گردند که در نتیجه جلب آنها بر رویه‌های اکستریمیستی طریق سامانه‌های اجتماعی فعال گردیده در آنها غایه‌های بد اوج می‌گیرد. عاقبت از ناآگاهی و بی‌مسئولیتی جوانان گمراه دست به عمل‌های ناپاک نیز می‌زنند. تشکل مکانیزم‌های تاثیربخش جهت تامین امنیت در منطقه و تقویت آن در شرایط تهدیدهای معاصر هدف است که کارشناسان و سیاستمداران پیوسته سخن میگویند. مقاومت با تهدیدها و خطرهای زمانی معاصر در همدستی با جامعه و حس بلندی خودشناسی و زیرکی سیاسی ثمر می‌دهد. در این روند تکیه اساسی دولت با تطبیق دیگر نقشه‌های ثمرناک با بلند برداشتن معرفت سیاسی و فرهنگی جوانان و استفاده مقصدناک نیروی ذهنی آنها روانه شده است که در پیشبرد بخش‌های گوناگون نقشی باسازی خواهد داشت. برای به دست آوردن نتیجه‌های مثبت قبل از همه به دایره این نسل آینده‌ساز از جانب والدین، استادان و جامعه نیز باید توجه خاص ظاهر گردد. فخرالدین محمد یوسف، اخبار. либоси миллӣ оинаи ҳувият ва фарҳанги миллат таҳти ҳамин унвон дар муассисаи давлатии китобхонаи оммавии вилояти хатлон ба номи Шамсиддин Шоҳин чорабинии бошукӯҳ баргузор гардид. дар чорабинӣ иштирокдорон бо тарзу намоиши либосҳои миллии тоҷикӣ ва муаррифии анъанаҳои фарҳангии мардум ошноӣ пайдо намуданд. шаҳри бештар дар таҳияи ҳамкоронамон. либоси миллӣ оинаи ҳувият ва фарҳанги миллат таҳти ҳамин унвон дар муассисаи давлатии китобхонаи оммавии вилояти хатлон ба номи Шамсиддини Шоҳин чорабинии фарҳангӣ баргузор гардид. дар оғози ҳамоиш меҳмонон ва иштирокчиён аз намоиш ва омоданамоии таомҳои миллӣ, ҳунарҳои мардумӣ ва расму оинҳои неки ниёгон дидан намуданд. гӯшаҳои махсуси намоиши бо либосҳои миллӣ аз ҷумла чакану атлас, куртаҳои гулдозишуда, тоқӣ ва ҷомаҳои анъанавӣ оро ёфта таърихи қадима ва завқи баланди зебоипарастии миллати тоҷикро инъикос менамуданд. сипас қисми расмии чорабинӣ оғоз гардида масъулин ва меҳмонон вобаста ба арзишу мақоми либоси миллӣ ибрози назар намуданд. қайд гардид ки либоси миллӣ на танҳо василаи пӯшиш, балки муаррифии таърих, фарҳанг,
ҷаҳонбинӣ ва сунъатҳои деринаи халқ мебошад. таъкид шуд ки тоҷикон аз қадим дорои фарҳанги ғании либоспӯшӣ буда, ҳар нақшу нигор ва ҳар тарҳи он рамзи хос ва маънии амиқ дорад. бонуи тоҷик бо либоси миллӣ на танҳо худро ором медиҳад, балки фарҳанги миллии худро муаррифӣ месозад. мо бояд фарҳанг ва арзишҳои миллии худро ҳифз намоем. чорабинии мазкур бо ҳадафи тарғибу эҳёи арзишҳои миллӣ, баланд бардоштани ҳисси худшиносӣ ва ифтихори миллӣ миёни ҷавонон баргузор гардида, бори дигар собит сохт ки либоси миллӣ воқеан оинаи ҳувият ва фарҳанги миллати тоҷик мебошад. зикр кардан ба маврид аст ки ҷиҳати тарғибу ташвиқи ин анъана дар вилояти хатлон ҳамасола чорабиниҳои бошукӯҳ баргузор мегарданд. аз ҷумлаи онҳо чорабинии фарҳангии либоси миллии осори тамаддуни ҷаҳон аз тадбирҳои муҳими фарҳангӣ ба ҳисоб рафта, бевосита ба муаррифӣ ва тарғиби либоси миллӣ, эҳёи арзишҳои сунъатӣ ва арзгузорӣ ба мероси фарҳанги миллати тамаддунофари мо равона гардидааст. бинандагони азиз, барномаи иттилоотии ахбор дар ҳамин ҷо ба поён мерасад. хайр, сарбаланду хонобод бимонед.